расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг байни Кори Сентхаген ва Сон Ядон рӯзи 17 сентябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. дӯстон, чӣ хеле ки аз навори гузашта медонем, Забит Магомедшарипов карьераи касбии худро дар муҳорибаҳои омехта ба анҷом расонд ва шаби гузашта худи ӯ расман ин чизро эълон карда дар саҳифаи иҷтимоии худ чунин навишт: ассалому алайкум дӯстон, медонам бисёриҳо бозгашти маро интизор буданд. ягон рӯзе набуд ки касе напурсида боша ки кай муҳориба мегузаронӣ. аммо ман қарор баровардам ки карьераи варзишии худро ба анҷом расонам. барҳам хӯрдани муҳорибаҳо ва баъд камбудиҳои саломатӣ, ҳамаи ин чизҳо нагузоштанд ки ман барвақттар баромад кунам. ҳозир гарчанде ки худро барқарор карда бошам ҳам, аммо худро ба монанди пешина ҳис намекунам. миннатдории худро мерасонам ба онҳое ки ин қадар вақти зиёд маро дастгирӣ мекарданд. чемпион шуда натавонистам, аммо фикр мекунам ки бе ин ҳам умедворам ки шуморо шод карда тавонистам. ман дигар варзишгари амалкунанда нестам, аммо аз варзиш намерам. ман дорам чизе ва касеро ки дониши худро тақсим кунам. барои ҳамӣ хайрухуш намекунем дӯстон. боз як маротибаи дигар ба ҳама ташаккур барои дастгирӣ, навиштааст Магомедшарипов. мо низ миннатдории худро ба Забит Магомедшарипов мерасонем ва барои чунин карьераи зебо ва муҳорибаҳои дурахшонаш ба ӯ ташаккур мегӯем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов президенти UFC Дана Уайтро беҳтарин промоутери ҷаҳон дар ҳама замон номид. ба назари ман Дана Уайт беҳтарин промоутер дар ҳама замон аст. ягон кас ба ӯ ҳатто наздик истодагӣ набуд. ман кӯшиш карда истодам ки беҳтар шавам ва аз ӯ омӯхта истодам, чунки ман нав оғоз карда истодам. ман фикр мекунам ки дар давоми 10-20 соли оянда ман аз ӯ бисёр чизҳоро ёд гирифта метавонам. аоиди рафтори Дана Уайт дар ташкил кардани муҳориба байни Чарлз Оливера ва Ислам Махачев боша, ман фикр мекунам ки ӯ дар бозии худ бозӣ карда истодааст. ҳатто дар ин ҳолат ман бояд ки аз ӯ омӯзам. вақте ки дафъаи гузашта мо дар ин бора бо ӯ суҳбат кардем, ӯ ба ман гуфт ки акнун ту дар ҳақиқат маро хубтар мефаҳмӣ, гуфтааст Нурмагомедов. бале дӯстон, Дана Уайт шахсе ҳаст ки муҳорибаҳои омехтаро аз пастиҳои паст ба хулаи баландӣ бардошт ва ӯ албатта ки дар ин соҳа беҳтарин аз беҳтаринҳост. топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Шавқат Раҳмонов гуфт ки Ҳамзат Чимаев дар муҳориба зидди Гилберт Бёрнс аз рӯи машҳур буданаш ғолиб шуд. ба назари ман ин муҳорибаи хеле баробар буд, аммо Ҳамзат танҳо ба хотири машҳур буданаш ғолиб шуд. шояд аз ҳамин сабаб ба ӯ ғалабаро доданд. якум раундро ман намедонам ки кӣ гирифт, шояд ки Чимаев ва шояд ки Бёрнс. дар сеюм раунд Ҳамзат каме ғазабноктар буд. боз як сабабе ки барои чӣ Гилберт ғолиб нашуд, ин дар он аст ки ӯ хеле зиёд диққати худро дар ҳимоя сарф кард. баъзе вақт ман доварони UFC ва қарори онҳоро намефаҳмам, гуфтааст Раҳмонов. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс дар турнири UFC 273 муҳориба гузаронда буданд ва дар муҳорибаи хеле дурахшон ва хеле вазнин Ҳамзат бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. дӯстон, аллакай чанд маротиба мешавад ки Ҳамзат Чимаев ва Шавқат Раҳмонов дастовардҳои якдигарро пас мезананд ва Ҳамзат ҳатто худи Шавқатро суханҳои сахт гуфта буд. ва ман фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле шавқовар мешавад агар ки ин муҳорибаро ташкил кунанд. ҳардуяшон дар вазни нимёна баромад мекунанд ва ҳардуяшон ҷангварони бебохтанд. ба фикри шумо дӯстон, агар чунин муҳориба дар оянда баргузор гарда, кӣ ғолиб шуда метавонед фикротона нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонобуду сарбаланд бошен.